ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТГ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон Сечка, Opel ва дигар мошино ҳастанд ки арзон ҳамаш советски баҳри шумо омода кардаги мошино аз 5-6 ҳазор сомон сар мешаванд. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинаҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама доред, метавонед дар номери имо васаб рӯй кунем. Дар видеои оянда рекламаш мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиши мо ҳамин аст ки видеонавори моро дар имо васабтон подлиса кунед. то охираш тамошо кунед, лайкотон намонед. мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мо бохабар шавед. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Nissan Maxima аст ки соли бароишаш 1996 соли аст. сӯзишвориш бензин, газ кор мекунад. объём мотораш 2 литри, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои средни, хоб, салон тоза, магнитофон, родной краска. аз худаш пӯшидаги задагӣ надорад ки мошина срочно мефурӯшад, яъне ки состояниш хуб аст. мошин дар ноҳияи Ҷинникол қарор дорад. дар ноҳияи Ҷинникол нархаш 20 000 сомон, ки муомила савдои хубам мекунем дар назди мошин. вариантҳои алишам ҳаст. ягон Opel, ягон Nexia бошад, алишам мекунем соҳибшон. марҳамат дӯстон, мошинча шуд ки агар ба шумо лозим бошад, вариантҳои алишам ҳаст. дар ҳамин рақамошон занг занед, бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин Nissan Maxima гирен. дӯстон, шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, квартира, чизе ки барои реклама, дар номери имо васаб партнер мо дар видеои оянда чотка рекламаш мемонед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Lacetti аст ки соли бароишаш 2008 сол аст. сӯзишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги аст. то моҳи майи 2022 мега ҳаст. як соли дига ҳуҷҷат дорад. карочи 4 баллонои 80, 4 диска, кондиционер, электропакет, магнитофон, родной краска. краскаи нав кардаги мега. нижни части мошин мега, нижни часташ аз австралия мега соҳиб шуд, яъне ки алиш кардаги намедонам зуруш кардан. хай бо дига маълумот ча мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. нархаш 30 000 сомон, ки савдо муомила мекунем мега дар назди капот. мошин бе ягон камбудия. рақамошон дар поини видео аст. дар ҳамин номерошам имо пайваст кардаги ҳастанд. метавонед ки ё ки дар имош нависед, ё ки хубуш занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин Daewoo Lacetti гирем. мошинча тенҷа ки 2008 сол ва арзон. марҳамат, занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ВАЗ 2107 молодёжин аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем ки ВАЗ 2107 ина баҳри шумо омода кардем. соли бароишаш 2004 сол ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.5 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 баллонои 60, 4 дискаҳои худаш, магнитофон, салон тоза, родной краска, задагӣ пӯшидагӣ надорад. бештар маълумот ба телефон фақат одамони харидор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. нархаш 14 000 сомон, ки савдо, муомила, дӯстӣ, бардорӣ дар назди капот мекунем мега. фақат одамони харидор беҳуда занг назанам мега соҳибшон. марҳамат, рақамошон дар поини видео мондагӣ аст. 24 соат кор мекунад. метавонед дига маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама, метавонед ки маълумотош, қатъи сураттош дар номери имо васаб партнер мо дар видеои оянда фурӯшда мемонед. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван. соли бароишаш 1996 сол аст. сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ мега қарор дорад. мошин мега бе ягон камбуда. ҳуҷҷатҳои мошине ки буд шидаги аст. 4 баллонои пачка мега, газ, бензин кор мекунад. салон тоза, магнитофон, родной краска. пӯшидагӣ надорад. срочно мега сум дар кора. фақат вариантҳои суми холӣ савдош дар назди квартира, яъне ки мошин да. мошин дар шаҳри Душанбе, айни ҳол нархаш 25 000 сомон, ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега дар назди мошин. фақат вариантҳои сумакикати. бардорон ба кадоми шумо агар ин мошин маъқул бошад, рақамошон дар поини видео аст. метавонед ки бештар маълумотша аз худашон гиред. ягон камбудӣ дошта боша, худшон бо ба шумо мефаҳмонанд. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-класс ки Сечка. соли бароишаш 1998 сол аст. сӯзишвориш
бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотораш як 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та балонои пачка, 1 сола ҳуҷҷат, 3 моҳи дига танировка, кондитсионер, хадавой мега нав кардага, салон тоза, электропакет, радной краска задаги пӯшидаги надорад. состояниш беҳтарин мега соҳибшон. мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе нархаш 57 000 сомония ки савдо муомила дӯстӣ бардорӣ мекард дар назди мошин мешава мега фақат одамони харидор бошад мега суми наличкати арзонтар метия мега фақат одамони харидор. дӯстон мошина бенч хеле тоза 4 та диска ҳамаш молодёжни кадаги аст. агар ки ба шумо маъқул бошад дар ҳамин рақамҳои поён буда метавонед занг занед бештар маълумотро гиред. ҳуҷҷат танировка балонош ҳамаш навай марамат занг занед. мошини фурӯши ҳастай бардорам бояд тега аста Mercedes-Benz C-классаки сечка соли бароишаш 1995 сола суди шӯриш бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотор 2 литра коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега 4 та балонои средни, 4 та диска, электропакет, радной краска, салон хубай, магнитофон, яъне ки ҳамаш 100% мега мошин дар хона хубай. ай сабаби ки мега ҳеҷ ки ҳай намекунад сум дар кура мега мошина мефурӯшанд. мошин дар территорияи Душанбе дӯстон нагуфтем дар кадоша дар ҳам территорияи Душанбе ҳисорда ҳам суда нархаш 40 000 сомония ки савдош дар назди капот мега фақат одамони харидор муомилаи хуб дорад. марамат ба кадоми шумо агар лозим боша 95 сом нархаш 40 000 сомон рақамошон дар поини видео аст кор мекунад. метавонед ки бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин сечка гирем. аз шумо хоҳиш мо ҳамин ки як дона лайки бепултона дар видеонавари мо монед ва видеонавора дар имо басатон падлиса кар ҳамат барои дастгириётон. бозе тега аста бардори назди Mercedes-Benz C-классаки сечка таъдига соли бароишаш 1995 сола ки инам сафед аст судишвориш дизелае. авио мотораш инаш як 8 литраи коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонои 60, 4 та диска, радной краска, салон тоза, электропакет, радной краска ҳам хеле сафеда ки пӯшидаги надорад мека срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ноҳияи ашт қарор дорад. нархаш 33 000 сомония ки савдо муомила мекуне мега одамони харидор бошанд бо арзонтара мекуне мега соҳиб бош. дӯстон сечка тоза аст яъне ки состояниш хуб туфтаст. хай ба шумо агар лозим бошад дар ноҳияи ашт рафтатонед метавонед ки мошина савдо карда харед. шумо агар ҳам хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона квартира барои реклама кардан дар номери имо васа партон дар видеои оянда фурӯшда мемонед. мошини фурӯши ҳастабардорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван свети ҳамихел савзаи соли бароишаш 1997 сола мега соҳиб шуд. судишвориш бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио моторш 6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб бош. 4 та балонои 70%, 4 та калпак, хоб состояниш хубай, радной краска аст, салон тоза, магнитофон, задаги пӯшидаги надорад, состояниш мега беҳадбат хубай. хай бештар маълумот аз худашон. мошин дар тарафҳои Душанбе нархаш 24 500 сомония ки бо арзонам мекунем мега фақат одамони харидор. дӯстон чӣ маълумоте ки мо ба шумо метиҳем ин аз тарафи харидоро ба мо пешниҳод шуда. бисёр ягон маълумота мо аз пеши худ намегӯем. агар ба кадоми шумо лозим бошад метавонед дар рақамошон занг зад бештар маълумотро гиред. мошини фурӯши ҳастабардорон Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1994 сола судишвориш бензин газ ҳардуш кор мекунад. авио мотор як 6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати корея мега соҳибшон состояни хубай. моторш як 6 модула мега соҳибшон 1 сола ҳуҷҷат кардага, 4 та дискаҳои хуча, 4 та балонои миёнаи средни, магнитофон, радной краска аз худаш. мошина бо як моҳи кам мекунед чотка меша состояниш хубай мега соҳиб бош. срочно мега бо нархи арзон мефурӯша мега соҳиб бош. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 16 000 сомония ки савдош дар назди капот беҳуда занг назана мега фақат дар назди капот савдо мешавад. маълумот мошин арзон аст. 94 сол метавонед ки дар ҳамин рақамҳои поён буда занг зад бештар маълумотро аз худашон гиред. аз шумо хоҳиш шумо дӯстон бо як бор такрор нашавад. аз шумо хоҳиш ки лайк кунед дар видеонавори мо монед имконат боша ва падлисаш кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯши навбатӣ ҳастабардорон ВАЗ 2106 аст ки соли бароишаш 1988 сола судишвориш бензини холия. авио моторш як 6 литри простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. балоноша ҳуи када мондаги аст ки балонош ҳаст мега средния. хоб состояниш шуда ягон задаги пӯшидаги надорад яъне ки срочно мега
фурӯхта мешавад. Бештар маълумот бо телефон. Мошин айни ҳол қарора дар ноҳияи 5 нархаш 7500 сомоне ки нархи ахирон шавенга дига ягон сомон арзон намешуд. 7500 сомони нархи ахирон шай. балон малон аккумулятор ҳамаш ҳаста мега, фақат балонаша мечаспони радной краска аз худаша амхел шоколадни света. ба кадоми шумо агар лозим бошад дар ноҳияи 5 метавонед дар ами рақамҳои поён буда занг зада бештар маълумотро гирем. навори моро то охираш дӯстони азиз тамошо кунед ва дар винавори мо дар фикротон дар комментари нависед ки чӣ хел мошино дар кора ба шумо. мо албатта мошини гуфтагии шуморо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо ҳам дошта бошед агар ҳам хел фурӯшӣ метавонед ки роҳӣ кунед, рекламаш мемонем. мошини фурӯши аста бардорам Daewoo Nexi аста ки соли барояшаш 2000 солай мумкин ки узбекӣ боша, барое ки 2000 солай хайбо намедорам. хоб сӯзишвараш бензин газ ҳар дош кор мекард. Объем мотораш 1.5 литри простой экономный камасраф, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб бош. мошин 4 та балонаи средне, 4 та дискови докташ, магнитофон, салон туза, радной краскаш ҳамин хел сирхак ҳай. мошин дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. нархаш 7600 сомоне ки боз камтар дига муомила мекунем мега дар назди капот дар ноҳияи Конибодом нархаш 7600 сомонӣ арзон мешавад. дӯстон ба кадоми шумо агар лозим бошад ин мошина агар рафтатонед метавонед ки дар ноҳияи Конибодом мошина бинед ва савдо карда гиред. рақамҳошон дар поёни видео аст. фақат одамони харидор мега занг занам, беҳуда занг назанам мега соҳибшон. мошини фурӯши навбатӣ аста бардорон Daewoo Leganza аста ки соли барояшаш 1997 сола мега соҳибшон. сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати миёна мега соҳибшон. дар ҳолати миёна ҳуҷҷатҳои мошин бурчидага 4 та балонаи средни, 4 та яъне ки диска, салоншам хай нормални аста. мошин мега дар ҳолати кория бештар маълумотша мега ба телефон мефаҳмон мега хичон маълумоти пурра бо телефон. мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад. нархаш 8500 сомоне ки боз муомилаш дар назди ҳамин мошина беҳуда занг назара мега, фақат одамони харидор. дӯстони азиз, ин буд ки 12 та ба мо мошин равон карда мо пешкаш кардем. агар ки шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ки хона, замин, квартира, дар номери имо васап партиёни мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозӣ.